салом алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 30 майи соли 2024 мебошад. Қарор дорам дар хонаи худам ва ман ба шумо натиҷаи пайванди шафтолуро нишон медиҳам, ки 9 май ҳамин наводаи сабз буд, барг дошт, ҳамҷош ҳамаш дароз буд. Баргошо бурида сабзро дар сабз пайванд кардам. ҳамин искана пайванди маъмулӣ. ва мегӯянд, ки бисёр вақт дер шуд, не. Он қадарам дер нашудааст. Инаш нагирифту. Ин дуташ гирифт мана, марҳамат. Бинед? Бар карда истодааст. Шафтолуҳои бояд бениҳоят нағз бошанд. Мана ин аз тагаш сабзида истодааст. Мана ин тагашро меканем. Мана ин барг аст. Баргро мо шикастем. Ҳамин як 3 рӯз пеш бедор шудам. Нашунамош сар шуд. Як тахминан чанд моҳ мешуд? 1 моҳам нест оли. 9 май, мана имрӯз 20 чанд рӯз. Мана марҳамат. Бинед. Ёд гиред. На танҳо август ё ки феврал, моҳи май ҳам пайванд кардем шуд мана. худо хоҳад инро ман баъд аз 3-4 моҳ мекушоям. салафанашро, лентаи печондагиро ва боз дар давоми нашунамояш ба шумо нишон медиҳам. Инашро ман аз бехаш мебурам. Инро аз инҷо мебурам ман имрӯз. Ин дутта нашунамо меёбанд. худо хоҳад шафтолуҳои беҳтарин мекунем. дар паноҳи худо бошед. мана барои шумо як дарс, ки дар моҳи май, 9 май баргдор навдаро оварда дар баргдор навда пайванд кардам, гирифт. дар паноҳи худо бошед.